абуруус мегира меораш, ҳамун абуруус мегира, ҳамун меҳмона меора. Ин меҳмон як одами ҳамтари бой пулдор будааст, мурда буда. Абуруус хонаш меора. Меора меҳмона хай намешноса ин меҳмона кияи мақсад чиаю. Вақти меҳмон медроя хонаи абурууста дастархон партофтагӣ мега ягон меҳмон доштӣ, мега не ягон меҳмон надошту. Дастархон партофта не инҷа доиман ки дастархони мо доим кушода ҳамин меҳмонои меомагӣ механ мераванд. Баъд мега ака бахшишу худат чӣ кораӣ? Абурӯсҳо мепурсад. Мега бародари азиз биёи масъаларо равонем, ягон пиёла чой бигир, ягон чизак бигирем, хай гирад. Ки хай ки одами пулдору молдор ҳамин дастархона ки мебинад, хай челай. Мега ма бояд қатъӣ шиносшам ки бошад. Иншоалло ҷои хуб ёфтам. Баъд бо мепурсад, мега хай як меҳмони бародари азиз хотири суханат, ма ягон ҷо кор намекунам. Ма як одами бекорам. Лекин ҳамин як масъала қатъӣ доим сари кор дорам. Ҳамин куҷоида ки як пулдор мебарад, занша мегирам. Кори ман гуфтааст ҳамин. ҳамин куҷоида як пулдор муд ҳаракат мекунам ки зани ҳамро ман бигирам. Инам тари мехӯрам мекард. тарафи ҳамон мегӯяд ин худаш ҳамин хел одами пулдору молдору бисёр мақсад чиз. Баъд номи ин одамам адресша медонистад. Ин доштааст, ҳамин адрес доштааст. Номеро медонистааст, номша мегираву мега дар ҳамун як минтақа оли як нафар ҳаст. Дар навбат дар ҳастам хеливу агар алло насиб кунаву ай дунё бигзара, мақсад лангара ҳамҷо мепартоем. ин мешнававу ягон гапак намегаву нону ова хаяки хурда хур дигар худо доно аю баланд мешаву хонаш мерав. Бозу ин ҳама вақт гӯшт намехаридай мега, ҳатто шикамба мехаридай. Шикамбаву почак нами суп набору ҳамин чизои мақсад арзон. Мерава ду сеткада ҳамин хариде мекунад ки мебара хонаш, занаш бибина ҳайрон мешавад. Мега е мардак, ин чӣ корай? Чӣ ягон хов дидӣ? Ин чхеля мега занак. Мон и гапота дар хов не, дар бедорим дидам. Дар бедорим дидам, инҷа мақсада инҷа бас мақсад чизе ҳаст биё бихӯрем.